Салом, бинандаи азиз! Ин нашри навбатии «Маърифати молиявӣ» аст, ки аз тариқи ютуб-канали «Оила» ва бо дастгирии ҷамъияти кушодаи «Ориёнбонк» манзури шумо мегардад. Мо дар подкасти навбатии «Маърифати молиявӣ» оид ба бизнес модел, сохтани ширкат, роҳ ёфтан ба бозор ва аз таҷрибаи як соҳибкори муваффақи Тоҷикистон, ки ҳамагӣ дар синни 25-солагӣ коргоҳи хусусии худро ифтитоҳ намуд ва имрӯз ҳам дар вилояти Суғд ва ҳам дар вилояти мухтори Кӯҳистон ва ҳам дар шаҳри Душанбе коргоҳ дорад ва садҳо нафар бо кор таъмин намудааст. Ин нафар ҳастанд Аъзам Аҳруллоев. Хуш омадед. Раҳмат. Аъзам, мо огоҳ ҳастем, ки шумо як ҷавони муваффақе ҳастед, ки ҳамагӣ дар синни, агар хато накунам, 25-солагӣ аллакай коргоҳи хусусии худро бо номи «Аъзам», яъне коргоҳи истеҳсоли пойафзолдӯзиро ба роҳ мондед. Биёед, аз ҳамин оғози фаъолияти шумо суҳбат кунем, ки чӣ гуна ҳамин идея пайдо шуд ва шумо тавонистед як коргоҳро, масалан, ба роҳ монед? Ман хостам, ки ягон соҳаи соҳибкориро интихоб кунам ва дар ҳамон соҳа кор кунам. Баъд ба як видеоролике вохӯрдам, ки онҷо ба ҳамин чӣ хел сохтани пойафзол нишон дода шуда буд. Ва бо баробари ин ман медонистам, ки дар вилояти Суғд ҳаст коргоҳҳое, ки дар он ҷо пойафзол истеҳсол мекунанд, ну, коргоҳҳои хурд, дар хона, дар ягон, ва сифати хуб ҳам дорад. Ва дар муддати баъд аз чанд вақт рафтам, бо онҳо маслиҳат кардам ва ҳамон моделҳое ки, ҳамон намудҳое ки барои ман лозим буд, ҳамонҳоро фармоиш додам ва онҳо омода карданд ва ман фурӯшашро дар Душанбе ба роҳ мондам. Ҳамин шакли фаъолият наздик як сол давом кард ва баъд аз ин фаҳмидам, ки аллакай коргоҳи худро кушодан дар кор, барои он ки ба мо лозим буд, ки сифатро танзим кунем, ба роҳ монем. Барои ҳамин ҳам коргоҳи худро кушодем, як коргоҳи хурдаке ки худро кушодем ва таблиғро дар сомонаҳои иҷтимоӣ ба роҳ мондем. Умуман, вақте ки шумо коргоҳро кушодед, хоҳед нахоҳед, мушкилот дар оғози фаъолият дилхоҳ ширкат ё нафаре, ки қадамҳои нахустини худро ба роҳи тиҷорат, бизнес мемонад, вуҷуд доранд. Умуман, ягон мушкилоте ки буд, ки садди роҳи шумо шуд дар аввали фаъолият? Бинед, соҳибкорӣ ин худаш ҳалли ягон мушкиле. Яъне ки дар ҷамъият, дар ҷомеа ягон мушкиле ҳаст ва ҳамон мушкилро шумо ҳал мекунед ва ба ивази ҳамон шумо ба мардум маблағ медиҳад, яъне ки фоида. Дар аввали фаъолият мушкилиҳое ки мо доштем, якум ин набудани мутахассисон, дуюм набудани маҳсулоти хом дар кишвар ва муддати 1.5-2 сол мо барои ҳал кардани ҳамин ваҳо мушкилиҳо кор кардем ва он шахсонеро ёфтем, ки дар давраи Шӯравӣ кору фаъолият мекарданд дар ҳамин соҳаи истеҳсоли пойафзол ва мо онҳоро ба коргоҳи худ ҷалб намуда, тавъан бо ин шогирдо ба онҳо гузошта, ҳамин хел коргоҳи худро бо мутахассис пур намудем. Аз нигоҳи шумо, ҳамчун як ҷавоне, ки имрӯз, масалан, молики дусе коргоҳи вобаста ба ҳамин истеҳсоли пойафзолдӯзӣ ҳастед, барои рушди тиҷорат, масалан, барои ба роҳ мондани як коргоҳ чӣ муҳим аст? Бо як ҷумла ҷавоб додан мушкил. Ба фикрам, асос ин ҳамин чи аст, хоҳиш. Шумо бояд сахт хоҳиш дошта бошед, ки ҳамон мақсадҳои мондагии худро амалӣ кунед. Фикр мекунам, ин чи аст, хоҳиши сахт доштан барои амалӣ кардани мақсадҳои худ аст. Шумо ман қаблан таҷрибаи ҳамин, масалан, истеҳсоли пойафзол дигар буд, масалан, дар оила ё нафарои дигар? Не, дар мо падарам дар сохторҳои давлатӣ кор мекарданд, мекунанд ҳолоам. Бобоям дар донишгоҳ математикаи олӣ дарс медоданд. Хуш, ман ихтисосам хабарнигорӣ аст, лекин ман як чизро фаҳмидам, ки ҳамин кадом соҳаро вақте ки шумо барои худ интихоб мекунед, якум шумо бояд Қоидаву қонунҳои соҳибкориро омӯзед умуман. Баъд дуюм, ҳамун соҳае ки дар кадом соҳа шумо фаъолият доред. Тавъам агар ҳамин ду шохаро омӯзед, агар дар ҳамаи соҳаҳо муваффақ шудан мумкин. Фақат гап дар ҳамин ки то кадом дараҷа шумо ҳамонро мехоҳед, то кадом дараҷа шумо ба ҳамон шавқу рағбат доред. Имрӯз дар коргоҳи шумо дар маҷмӯъ чанд нафар кор мекунанд? Дар маҷмӯъ ҳам Хоруғ, ҳам инҷа зиёда аз 35 нафар. 35 нафар. Оё талабот ба маҳсулоти шумо дар баробари дохил дар хориҷа низ вуҷуд дорад? Яъне содирот ба роҳ монда шудааст? Мо содирот дорем, ҳоло кам аст. Якчанд шарикҳое дорем, ки онҳо фурӯши маҳсулоти моро дар Санкт Петербург, ҳамчунин дар Озону Вайлдберриз, ки сомонаҳои вай ҳастанд, маркетплейсҳо ҳастанд, дар ҳамон ҷур ба роҳ монда истодаем. Бубинед, Аъзам, имрӯз масалан бонкҳои мо дар баробари қарзҳо ба қарзҳои гуногунро пешниҳод мекунанд ба мардум, ба бахши соҳибкорӣ низ пешбинӣ шудааст. То куҷо шумо аз фаъолияти бонкҳо истифода бурдед ва то куҷо нақши бонкҳо барои рушди соҳибкории мо имрӯз муассир аст? Мо аз хизматрасониҳои бонкҳо истифода бурдем, на чандон зиёд, барои он ки баъд аз чун стартап ба ҳамин бозори соҳибкорӣ дохил шуданд, то ҳол, яъне ки ҳамаи он проектҳое ки аз ҷониби мо пешниҳод мешавад, аз ҷониби Accelerate Prosperity маблағгузорӣ карда мешавад. Нисбат ба истифодабарии бонкҳо ё ки қарз гирифтан аз бонк, бояд ҳаминро гӯям, ки соҳибкор аввал аз аввал то охир бояд донад, ки қарзи гирифтаашро чӣ хел бармегардонад. Яъне ки агар ҳамин 20%, 25% солона кати агар чира гирад, агар қарза гирад, агар ҳамун пул ақаллан вай ба 50% даромад оварданаш дар кор. Дар ин ҳолат метавонад қарз гирад, дар ин ҳолат метавонад, ба фикрам, дар вақташ қарзро баргардонида. Яъне инҷо ба нақшагирӣ муҳим аст. Вақте ки ба нақшагирӣ дуруст ба роҳ монда шудааст, хароҷотҳо ва дигар даромадҳо масалан танзим мешавад, бе ягон мушкил масалан метавонад ки дар баробари ки аз маблағҳои худӣ истифода мебарад, аз бонкҳо истифода барад. Умуман бубинед, имрӯз дар бозори мо масалан пойафзол, намудҳои гуногуни пойафзол бештар воридотӣ ҳастанд ва миллионҳо маблағи мо бештар ба хориҷа меравад, ки мутаассифона ин мо ба рушди иқтисоди дигар кишвар масалан саҳм мегузорем. То куҷо маҳсулоте ки шумо истеҳсол мекунед талаботи бозори моро қонеъ мекунанд ва то куҷо масалан дар ҳамин самт шумо муваффақ шудед? Хуш, ба фикрам, ин савол хубтар ба ягон мизоҷи мо тем, оне ки маҳсулоти моро аз ин пеш истифода бурдааст. Лекин бо баробари ин аз худам гуфта метавонам, ки қариб 60-80 фоизи мизоҷе ки харидоре ки аз мо маҳсулот харидорӣ карда буд, онҳо ба мо бармегарданд. Яъне ки барои худ гирифтанд, баъд барои падар мегиранд ё ки додарашонро гирифта мебиёнд, ҷӯрашонро гирифта мебиёнд ба мағоза. Ин худаш нишондиҳандаи, ба фикрам, он аст, ки маҳсулоти мо дар бозор ҷои худро пайдо кардааст ва сифаташ ҳам ба талабот ҷавобгӯ аст. Аз нигоҳи нарх чӣ? Аз нигоҳи нарх, маҳсулоте ки мо истеҳсол мекунем, аз 20 то 35, 40% арзонтар аст нисбат ба он маҳсулоте ки аз хориҷа меояд. Чанд намуди маҳсулот истеҳсол мекунед шумо айни замон? Айни замон мо зиёда аз 100 намуди пойафзол истеҳсол мекунем ва зиёда аз 100 намуди ҳамён, даҳҳо намуд ҷуздон ва даҳҳо намуд миёнбанд. Барои тамоми синну сол? Бале. Мо огоҳ ҳастем, ки ғайр аз Душанбе шумо дар шаҳри Хоруғ соли гузашта коргоҳ ифтитоҳ намудед ва бевосита худтон, масалан, сокинои маҳаллии шаҳри Хоруғ ба омӯзиш фаро гирифтед ва омӯзондед. Имрӯз ин коргоҳ фаъолияташ чӣ гуна ба роҳ мондааст? То куҷо, масалан, талаботи мардуми вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъмин мекунад? Хуш, мо коргоҳро дар он минтақа кардем бо мақсаде, ки Ҷумҳурии Мардумии Чин наздик аст. Бале, дуруст. Дар оянда метавонем қисмҳои пойафзол, аз он ҷумла шириш там ё ки тагрезини пойафзолро аз Чин дастрас кунем. Зиёда аз 40 нафар мутахассисро хононда омӯзондем. Айни ҳол коргоҳ дар зинаи ривоҷ аст ва мушкили асосии мо айни ҳол дар фурӯш, ки ҳамаи маҳсулоте, ки дорем, як қисмаш фурӯш шуда истодааст ва дар ҳамин самт айни ҳол тавам кор карда Яъне шумо истодаем. маҳсулоти хомро бештар воридот мекунед? Маҳсулоти хом, афсӯс, ки ворид мешавад, да, ворид Яъне дар мешавад. Тоҷикистон бевосита коргоҳе бошад, ки маҳсулоти хомро коркард кунад, вуҷуд надорад? Агар ҳамин мебуд, агар кори мо як 30% осонтар мешуд. Бубинед, аъзам ман то ҷое огоҳ ҳастам, масалан, Чин, Туркия, ки дар масъалаи тиҷорат хеле пешрафта ҳастанд ва бештар пойафзолҳо аз ҳамин кишварҳо ҳам ба Тоҷикистон ворид мешавад, мегӯянд, ки маҳсулоти хомро аз Тоҷикистон бештари кишварҳо мегиранд. Яъне аз нигоҳи онҳо маҳсулоти хоми мо ҳам аз нигоҳи сифат, ҳам аз нигоҳи, масалан, иқлим мувофиқ аст барои онҳо. Вале мутаассифона, тавре шумо ишора кардед, коргоҳе бошад, ки маҳсулоти хомро, масалан, дар дохили Тоҷикистон коркард кунад, вуҷуд надорад ва бештар манфиат як кишвари дигар мебинад. Оё худи шумо бевосита дар нақша доред, ки ҳамин як коргоҳи таъсис диҳед, ки маҳсулоти хом дар дохили Тоҷикистон, масалан, коркард кунад? Ё пешниҳоде кардед ба ягон сохтор? Дар қисми асосии он фаъолияте, ки мо дорем, қисми асосии маҳсулоти хом ин чарм аст. Чарм аст. Айни ҳол дар Тоҷикистон чанд коргоҳҳое ҳастанд, ки чармро нимкоркард мекунанд, ба чӣ роҳӣ мекунанд? Ба Ҷумҳурии Мардумии Чин, ба Турсия, чӣ хеле ки гуфтем, роҳӣ мекунанд ва аз он ҷо чарми пурра шуда мо ҳатто харидорӣ мекунем. Мо соли гузашта бо як ширкат, бо роҳбари як ширкат вохӯрдем ва аз онҳо чарм ҳам харидорӣ намудем ва ҳамун роҳбари ширкат гуфт, ки ҳамин коргоҳи ман яке аз коргоҳҳои калонтарини вай ҳаст, Турсия аст, 33, 35 фоизи маҳсулоти хомро мо аз Тоҷикистон мегирем, ки ҳамун чармҳое, ки худ мо аз инҷа бурда буданд, боз харида омадем, гуфтан мумкин аст. Доир ба он ки худмон нақша дорем, бале, нақша дорем, ки ҳамун қисми охиронаш, ки финиш ном дорад, яъне ки дар ҳамун зина чӣ карда мешавад, тунуку рангборию равғанпошию ҳамахе карда мешавад, ҳамонашро ба роҳ монем ва кадом вақте ки аллакай коргоҳи ҳозираи худро ба роҳ мемонем, ба як зинаи муайян мебарорем, баъд зинаи навбатии фаъолияти мо ба роҳ мондани коркарди чарм аст. Ман як чизе ба хотир омад. Чанд сол пеш як мизоҷи шумо гӯё пешниҳод карда бошад, ки барои ӯ кафш тиллоӣ дӯзед ва барои як кафш тиллоӣ, масалан, чӣ қадар хароҷотам кардаед? То куҷо ин воқеият дорад? Хуш, кафши тиллоӣ не, кафше, ки ҳамин чимо тамғоамон бо тилло сохта шудагӣ буд, ҳама хел фармоиш доданӣ буданд. Фармоиш аз дохил буд, аз аз дохил, дохил. Яъне шумо ин фармоишро иҷро карда пешниҳод кардед? Бале. Чӣ хел қабул кард ҳамон мизоҷ? Хуб қабул кард, хуб қабул кард. Ба фикрам, ҳоло пушта мегардад. Беҳтарин. Як идеяи дигар, ки шумо дар расонаҳо изҳор доштед, ки масалан, оянда, масалан, пойафзол истеҳсол мекунед, ки дар зимистон вай нур диҳад, равшанӣ диҳад, ҳатто вай ҳамин тариқи телефонро заряд диҳед ё дигар. Ин идея аз куҷо пайдо шуд? Хуш, бинед. Дар физика як қонун аст. Ба ҷой барои он ки шумо ягон энергияро ба даст оред, шумо бояд ягон энергия сарф кунед. Дуруст. Ва ҳамин чие ки бисёри энергияро мо дар вақти роҳ гаштан сарф мекунем ва мумкин аст ки ҳамун қувваро ба қувваи электрикӣ мубаддал кунем. Дар ман нақшааш ҳаст, яъне ки чӣ хел амалӣ кардани ҳамин лоиҳа ҳаст, лекин вақт нест. Имконпазир аст? Имконпазир аст. Аз ҷиҳати назариявӣ имконпазир аст. Яъне мардум талабот доранд ба ин намуди пойафзол? Ин аллакай дигар, тамоман дигар савол аст. Ина дар ҳамон ҳолате ки шумо аллакай маҳсулотро то таҷриба накунед, гуфт наметавонед. Истеҳсол карда то фурӯш ба намонед, то кадом дараҷа форам мешавад, то кадом дараҷа нархаш дастрас мешавад, ҳамаи ин чиҳо. Умуман ҳамчун шумо мутахассиси ҳамин самт, барои истеҳсоли як пойафзол чӣ қадар вақт сарф мешавад ва чӣ қадар хароҷот талаб мекунад? Агар якта маҳсулотро гӯем, як кас гирад кирой кунад, дуюм кас ба дарав тиҳад, дуюм кас гирад дузад, сеюм кас ба тиҳад қолаб кашад, чорум кас гирад падошуша занад, дар ин ҳолат наздик 2-2.5 соат то 3 соата вақт мегирад як пойафзола. Лекин ва ин хел намешавад. Мисол одаме ҳаст ки мебурад ва як рӯз ба 10 пар, 15 пар, 20 пар фақат мебурад. Баъд мутахассисҳое ҳастанд ки ва фақат медузанд. Мутахассисҳое ки яъне ки наздашон ба ҳама вақт 5 ҷуфт, 10 ҷуфт вай ҳаст, маҳсулот аст. Агар махфӣ набошад, масалан як пойафзоле ки шумо истеҳсол мекунед, айни замон масалан сифати хуб дошта бошад, ақаллан як сол аз вай зиёдтар масалан истифода баранд, арзиш чӣ қадар аст? Арзиши як пойафзоли аввалинаш мегӯед? Мардона. Себестоимостьаш мегӯед? Хуш, мо ҳамаи ба ҳамаи чиҳо мо маҳсулотҳо мо 30%, 35% вай мемонем, нарх чӣ мемонем, фоида мемонем. Ҳамун ҳамаи маҳсулоти моро метавонед гиред, 30% арзон кунед, нархи ваяш мебурад аввалинаш. Бале, дуруст. Умуман шумо ҳамчун як нафари ҷавоне ки ҳамин самтро интихоб кардед, ҳамин самти масалан рушди коргоҳи пойафзол, истеҳсоли пойафзол дар Душанбе ва минтақаҳои дигар, чӣ бояд кард ҳамин соҳа рушд кунад ки масалан вобастагии мо аз воридот камтар шавад? Масалан як коргоҳ набошад, як соҳибкор набошад ки ба ҳамин самт таваҷҷӯҳ кунад, масалан ба таври густурда мардум таваҷҷӯҳ кунанд, соҳибкорҳо ҳамин корро рушд диҳанд. Ба фикрам бояд замина фароҳам оварда шавад. Ҳамон қоидаву қонунҳое ки навишта мешавад барои ҳама як бошад. Фаъолияти шумо дар Хуҷанд чӣ гуна ба роҳ мондааст? Беҳтар аст? Дар Хуҷанд мо ҳоло танҳо мағоза дорем. Танҳо дар Душанбе истеҳсол мешавад ва дар Хуҷанд ба фурӯш гузошта мешавад. Унҷо талабот чӣ гуна аст? Хеле мардум таваҷҷӯҳ доранд? Нисбат ба Хуҷанд моро дар Душанбе зиёдтар медонанд ва зиёдтар мехаранд. Бисёриҳо фикр мекунанд ки коргоҳи мо аввал дар Хуҷанд буд, баъд ба Душанбе омад. Лекин мо дар Душанбе аввал реша рондем, гӯем, баъд рафтем ба Хуҷанд. Бале, дуруст гуфтем. Шумо дар мавриди масалан сохтани стратегия, яъне бизнес модел ки масалан тавонистед масалан 2-3 коргоҳро масалан ба роҳ монед ва мағозаҳои коргоҳро дар шаҳри Душанбе, Хуҷанд ва дигар манотиқи Тоҷикистон таъсис диҳед, ҳамин сохтани бизнес модел ё стратегияи корхона аз нигоҳи шумо бояд чӣ гуна бояд бошад? Дар вақти ба соҳибкорӣ даромадан одам худаш донад ки дар кадом зина қарор дорад. Ҳамин ҳаст зинае ки шумо фақат идея доред, тамом. Шумо на маҳсулот доред, на таҷриба доред, на қонуну қонунгузорӣ вай медонед Тоҷикистона. Ҳаминҳоро аввал омӯзед. На сармоя, на сарпараст. Бале, бале, ҳаминҳоро омӯзед. Ва нисбат ба сармояю сарпараст ҳаминро гуфтани ҳастам, ки агар идеяи шумо хуб бошад, яъне ки шумо ҳамун кори худро нағз донед, нағз омӯзед, нағз ба роҳ монед, маблағ ёфтан мушкил нест. Ҳозир дар Тоҷикистон чанд чи ҳаст, ташкилотҳои байналмилалӣ ҳаст, фондҳо ҳаст, ки бонкҳо ҳастанд. Бале, аз он ҷумла чиҳо ҳаст, барномаҳои давлатӣ ҳаст, ки соҳибкориро чӣ мекунад, дастгирӣ мекунад, ва ҳастанд соҳибкорое, ки аз ин фароҳам истифода мебаранд. Гап дар сари ҳамон аст, ки шумо дар кадом зина қарор доред, аввал бояд донед. Ва вақти нақшакунӣ, яъне ки бизнес-план кунӣ, ин бояд дар ҳар ширкат, дар ҳар як намуди фаъолияти индивидуалӣ аст. Асос ҳамон сохтани бизнес-модел аст, бизнес-план. Агар ҳамон бизнес-план нағз бошад, бизнес-модел нағз бошад, он намуди соҳибкорӣ муваффақ шуда метавонад. Яъне ки мисол, дар вақте ки мо нав зинаи аввал ба хариду фурӯша сар кардем, мо аввал омӯхтем умуман фурӯхтани маҳсулота. Баъд аз он ки фурӯхтани маҳсулотро омӯхтем, баъд сар кардем истеҳсоли маҳсулота. Баъд оҳиста оҳиста истеҳсоли маҳсулотро омӯхта ва ҳамин ду самта баробар омӯхта, баробар ба роҳ мондем. Агар якташ ба кор кунем, якташ ба кор накунем, намешавад. Чӣ бояд кард, масалан, як коргоҳ брендаш бисёр шинохта шавад ва дар арсаи байналмилалӣ эътироф кунанд дигарон? Хуш, дар арсаи байналмилалӣ чӣ гуфта наметавонам. Ақал дар дохил. Дар дохили Тоҷикистон, чун мо асосан дар дохили Тоҷикистон фаъолият мекунем. Ва ба фикрам, дар арсаи байналмилалӣ ҳам ҳамин аст, ки якум бояд сифати шумо ба он тарғибе, ки мекунед, ҷавобгӯ бошад. Ҳамин чиз бошад агар, аллакай дар бизнес мегӯянд, сарафанное радио, худаш маҳсулот худашро фурӯхтани худро сар мекунад. Муҳим сифат. Бале, мо қариб як сол, якуним соли аввали фаъолият тамоман вай надоштем, тарғиб надоштем. Яъне ки барои тарғиб махсусан пул ҷудо намекардем, фақат ҳамин дар сомонаҳо мегирифтем, пости бепул мекардем. Масалан, дар ҳамин 10 соле, ки шумо дар бозор ҳастед, оё ҳолатҳои, масалан, ба мушкилоти молӣ рӯбарӯ шудан ё, масалан, ҳолати буҳронӣ ба дучор шудан вуҷуд дошт? Чӣ гуна аз ин вазъият баромадед? Хуш, мо 2 соли аввал қариб фоида дидагӣ набудем. 2 соли аввал фақат ҳамон барои ном кор мекардем, чӣ хеле мегӯянд. Ва албатта, вақте ки дар шумо фоида кам аст, дар ин ҳолат мегӯянд кассовый разрыв, яъне ки дар байни фаъолият маблағ намерасад. Дар ҳамин мушкилиҳо чандин бор дучор шудагӣ ҳастем ва умуман дар ҳамаи чи истеҳсолот ҳама вақт ин мушкилӣ ҳаст, барои он ки шумо бояд як мавсим пеш истеҳсолро оғоз намоед ва то ин фурӯш меравад, бисёр вақт ҳамун чӣ мешавад, нарасидани маблағ мешавад. Хуш, дар ин ҳолатҳо чӣ кор мекунед? Дар ин ҳолатҳо бо ҳамон одамое, ки ба мо маҳсулоти хом мебиёранд, бо онҳо пешакӣ маслиҳат мекунем, ки дар ҳамин ҳолат, дар ҳамин вақт моро дастгирӣ кунед, ва вақте ки аллакай мавсим мерасад, фурӯш нағз мешавад ва мешавад, мо ро дастгирӣ кардана сар мекунем. Яъне ки дар соҳибкорӣ ҳама хел аст. Умуман, ҳамин шумо ҳамчун як ҷавон гӯед, ки чӣ шуморо водор мекунад, ки ҳамин самти истеҳсоли пойафзолро дар Тоҷикистон ба роҳ монед? Яъне чӣ шуморо дилгарм мекунад? Агар мо накунем, ки Мотиватсия. Мо накунем, кӣ мекунад? Дуруст, беҳтарин гап. Чӣ нақша доред ҳамчун як соҳибкори ҷавон, ки дар ҳамин самт фаъолият доред? Нақшаҳои мо ин муваффақ кардани коргоҳи нави худ ва дуюм ба роҳ мондани аллакай истеҳсоли чарм ва истеҳсоли ҳамон зеррезини пойафзол, подошва, яъне ки, ва Оҳиста оҳиста маҳсулоти дохилӣ, яъне ки маҳсулоти хоми дохилиро ба чи, ба истеҳсол оварданд. Сипос барои як суҳбат, ки даъвати моро пазируфтед, баъзе масъалаҳоро барои бинандаҳои мо ишора кардед, ва фикр мекунам, онҳое ки нав дар тиҷорат, масалан, қадам мениҳанд ё коргоҳ доранду, масалан, мехоҳанд, ки таҷрибаи дигар соҳибкорои мо, масалан, барои худ истифода баранд, ман фикр мекунам, баъди маслиҳате, ки шумо додед, ба манфиати онҳо ҳаст ва инро истифода хоҳанд бурд. Ташаккур зиёд. Бошед.